фарухӣ неъмат. бале занҳое ҳастае ки агар суханои ма ва ёда сахт раса бахшиш, лекин ма дидаги чиз ма мегум, занҳое ҳастае ки меран кор мекунанд дидам. мо 5 сола дар Федератсияи Россия азоб мекашем, миёнмора мешканем, соҳиби хона намешавем. Зарра аз куҷо? Боз дуюм маротиба оиладор шуда, сеюм маротиба оиладор шуда, ҳамин дуруст ё дуруст нест? Сумро мегирам, мисол дӯст медорам, ӯ бачаро мисол дӯст медорад, сумша мегира ки катима бумона гуфта, сумша расход мекуна, ин меояд мисол дар куҷо меҳнат мекунӣ ки масалан дигарҳо раван меҳнат кунанд, ҳамин ранги соҳиби ҳама чишан, дар куҷо меҳнат мекунӣ? тамошобини азиз, пеш аз барномаро тамошо кардан хоҳиш дар канал обуна шуданро фаромӯш насоз. дар ин барнома Зарра аз баъзан занҳои муҳоҷир шикоят кард. ҳатто гуфт ба чашми худам дидам ки ба кадом корҳо машғул мешаванд. аз бешавҳарӣ, аз танҳоӣ, аз муносибати хешу таборӣ, ҳатто бехонагӣ шикоят кард. баъзан нафарҳо гумон карданд ки Зарра дар ғарибӣ ба корҳое даст мезанад ки гӯё фаҳш бошанд ва тавассути ин корҳо пул ба даст оварда соҳиби хона гардидааст. мехоҳед ки ҳама ин чизро донед? барномаро то охир тамошо созед. барнома аз 2 қисмат иборат аст. қисмати дигари барнома рӯзҳои дигар пешкашатон мегардад. дар ин қисмат оё Зарра оиларо интихоб мекунад ё санъат? салом дӯстони азиз, агар маро қадр кунед, эҳтиром кунед, дӯст доред, ман ҳам шуморо қадр мекунам, эҳтиром мекунам, дӯст медорам. вақте омада ки исбот кунем ки мо ҳамдигарро қадр мекунем ё не. аз ин хотир ман ба шумо тавсия метиҳам ки ҳамин акаи умедро барои гузаштан аз граница дастгирӣ намоед, зеро ҳамин ака сабабе мешавад ки кори мо низ пеш меравад. аз ин хотир аз шумо хоҳиш мекунам ҳамчун бародарвор ақаллан ҳамин акаба нависед ва масъалаи аз сарҳад гузаштани худро ҳал кунед. ман умедворам ки шумо моро дастгирӣ мекунед, мо имконияте пайдо мекунем ки барои шумо беҳтарин филмҳои кӯтоҳ ва филми деҳотиро зудтар пешниҳодатон. салому алайкум бародарони азиз, ба ҳар гӯшаи канори дунё сафар карда мехоҳед. ман ба шумо тавсия медиҳам ки аз ҳамин авиакомпания билет харидорӣ созед. шумо бибинед ки ягон хатогии норасогии камбудӣ агар мушоҳида шуд, дарҳол мо ҳамкориро қатъ месозем. рақамҳои дар зер гузошта шуда ҳамарӯза дар хизмати шумо ҳастанд. дуруд дӯстони азиз, тамошобинони ҳамешагии мо, тӯли чандин рӯз пайдарҳам дар WhatsApp дар комментарияҳо ба ман занг задестанд, мехоҳем ҳаёти воқеии Зарраро бидонем кияй чияй. акнун ман намедонам ин кияй чияй, лекин ба саволҳои шумо ман мехоҳам ки ҳамин Зарра худаш конкретӣ ҷавоб диҳад дар доираи ҳаёти воқеиш. Зарраҷоне ки хоҳиш ҳамон нафарҳо бисёр барои чӣ саволҳо ба ҳаёти ту вобастагӣ доранд, ба ҳамон хотир ман тӯро даъват кардам. хуб, якум саволе ки дар мавриди омӯзиш қарор мегирад, Зарра оиладор ҳаст ё оиладор нест? конкретна ҷавоб бигӯ. аввало салом алайкум. албатта ки ман оиладор будам, лекин ба гуфтаи мардум ман чандта оиладор шудам намедонам. мардум бошад маро шавҳар метиҳанд, боз ай шавҳарро мебуроранд. бале ман якта оиладор шудам, аммо қисмат як маротиба шумо оиладор шудед, аз рӯи маълумоте ки ман дорам оилаи шумо нобуд шуд, дуруст? бале. боз дуюм маротиба оиладор шуда, сеюм маротиба оиладор шуда, ҳамин дурустан ё дуруст нестанд? не, нодурустанд. барои чӣ баъд дар комментариҳо навистанд ки Зарра ба як нафари дигар оиладор шуд, намедонам чӣ мушкилоте буд, боз ҷудо шуд. ба ҳамин нафарҳо чӣ гуфтанӣ ҳасти ту? хаб вақте ки дар зиндагӣ ман як касе набоша, мисол чӣ хел бигӯм, ай зиндагӣ ман хабардор нестану. бале вақте ман шавҳарам буд, ҳамроҳам зиндагӣ мекард, вай ба ман спонсорӣ мекард. вақте ман гуфтам саҳнатро дӯст медорам, албатта гуфт рафта метонӣ. ҳатто якҷоя мо студия мерафтем, студияи анамин акаи Суҳроб ки шумо медонед дар 33 ҳастай, анамунҷа якҷоя мерафтем мо. баъдан хай қисмат не савол ту ба фаҳмоян Зарра? бале. мақсад ки дуюм бора оиладор нашуда, сеюм бора оиладор нашуда. анакун саволи дигар ҳастай ки Зарра чандин нафар ман ба занг зад, ака илтимос як астамруг айхидад, як телефони iPad айхидад, як телефони 14 Pro Max айхидад,
бо дастгирӣ мекунем исун одамои калонанд лекин синну солашонам хеле рафтагӣ ҳастанд мехоҳем ба зарра оиладор шавем нақша чи аст гумон мекунам ки акун дар ҳамин масъала ман қатъи худу чӣ мекунам ҳама сирри тура медонам лекин ба худо қасам ман дар бораи ҳама сирри ту характери мана медонӣ ки ман ба ҳаёти шахсӣ ягон кас кор надорам лекин ҳамин гумон мекунам ки мумкин ман тонам туя ба онҳо шавҳар додан ҷавоби ту барои ҳамин нафарҳо не ман вақте ҳаёти ман ин хел шуд гуфта будам ки то дӯст надорам барое ки маро ба шавҳар додам ман дӯст намедоштам рости гап вақте ки ҳаётай албатта ки баъдан дӯст медорӣ ман фикр мекунам ки то дӯст надорам ба шавҳар намебарам ин дафъа чӣ ба моргариздаи ресмони алла метарсад албатта ки метарсам саволи дигар ба вуҷуд мебиёд ки ягон дурӯға мегӯ рӯша сиёҳ мекунад ҳамин зарра шайтонӣ мекунад на ягон чӣ пухтан ба ҷуз хӯрдан ягон кори дигар кардан наметавонад ба ҳамин гурӯҳҳо чӣ гуфтанӣ ҳастӣ зан бояд дар ҳамаи кори пухтупази занона омода бошад албатта ки ай дастам ҳамаи кор мебиёяд ман таъриф намекунам хай то чени метонистагӣ ман мекунам хӯрдан албатта ки ё пухтан пухтан хӯрдан резон ҳамаи чи ҳамаш саволи дигар ба вуҷуд мебиёяд ки мо 5 сола дар федератсияи россия азоб мекашем миён моро мешканем соҳиби хона намешавем зарра аз куҷо ман ин чиз воқеъ мегӯям ба ман занг задан ягон 13 нафар дар ҳамин бола дар комментария навиштагӣ ҳаста ки мо чанд сола дар муҳоҷират ҳастем лекин соҳиби хона нашудем зарра аз куҷо пул ёфт байни 2 сол 3 солда соҳиби хона шуд конкретно ки ҷавоб дӣ ай худо битарс бале ҳар банда дарди худша худованд медонад бандаш намедонад хоб ҳар касам ё зан боша ё мард боша ӯро аз дили нияташ худованд соҳиби хонавдар мекуна худованд соҳиби пулу мол мекуна мисол албатта ман рафтам кор кардам ман мисол хӯрдум мисол ё пӯшидам кам истифода бурдум дар пушокпуладро яъне ки хароҷотота кам кардӣ бале хуб ман кор кардам меҳнат кардам худованд дар пеш худованд зора кардам ки э худоҷон маро соҳиби хонавдар кун гуфта муҳтоҷи пули касе накун гуфта ҳазорон бор шукрона мекунам худованд маро соҳиби хонавдар кард худованд маро пул дод мисол кор кардам меҳнат кардам меҳнати пули мисол муҳтоҷи пули касе нашидам бале занҳое ҳаста ки агар суханои ман ва ёда сахт раса бахшиш лекин ман дидаги чиз ман мегӯм занҳое ҳаста ки меран кор мекунанд дидам кор мекунанд лекин як каса дӯст медоранд сумша дар вай расход мекунанд дидам мегӯм пулша дар ӯ расход мекунанд на соҳиби хонавдар мешанд на соҳиби дигаву дига чи зараҷон бес ки ҳам гапи ту барои ман тамоман интерес нашуд яъне гуфтанӣ ки он нафарҳое ки масалан соҳиби хонаву дар намешаванд сумшона ба хароҷоти дигарҳо мезананд исбот дорӣ факт дорӣ албатта ё зан боша ё мард боша вақте ғарибӣ меравад дар ғарибӣ агар худатро нақапӣ худатро эҳтиёт накунӣ ҳам пулатро расход мекунӣ ҳам ҷамъ карда наметонӣ яъне захира карда наметонӣ ягон чиза шумо не ҷавоб масалан ҳамин ҷавоби шумо мана қаноат накард масалан шумо тошто мисол биёред ки буданд нафарҳое ки ба чашматон диде ки дар ҳақиқат суми коркардагишона 70% дар сари дигарҳо задан 20% захира кардан 10% истеъмол кардан бале сумро мегирам мисол дӯст медорам ӯ бачаро мисол дӯст медорад сумша мегира ки катима бумона гуфта сумша расход мекуна ин меояд мисол дар ҳар роҳ мерава расход меша сум вақте ҷамъ накунӣ расход ё мард боша ё зан боша агар дар ғарибӣ худашро нақапед тамом бо нувоне ки масалан ана ҳамон қисм меёбед кам кам манам занг занед ман хоҳиш манам метавонам ки кам кам ягон чӣ бихӯрам ягон чӣ биошомам шӯхӣ кардам я ҳазл буд худованд барори кортон зара мақсад ҳамин савол пайдар ҳамин такрор шуд на балки ҳамон комментарҳо ба баъзан гурӯҳҳое ки ман мешунам мегӯям ки зарра неужели ки ягон кас набоша ягон кас маслиҳатиш натиҳад чӣ хел инқадар масалан соҳиби хона шудаасту соҳиби дар шудаасту соҳиби оборӯ шудаасту ҳамарӯза форма мекунад инҳо аз куҷоянд
البته که من خودم مهنت میکنم کار میکنم در کجا میهنت میکنی که تو مثلا گوش دیگرها کن. روان میهنت کنه همه رنگی صاحب همه چیشان در کجا میهنت акай میکنی تو؟ фарух дугонаи ма холамай касаи ма холамай вақте ма кор мекунам масъулияти мае ки мада масъулият метиҳад духтарҷон ира накун и хел кун гуфта холамай ма дугонабозӣ намекунам ма вақте ки дугонабозӣ мекардам ӯ вақте ки мисол ма ба шавҳар баромадагӣ набудам мекардам мисол дугонабозӣ а дугонабозӣ ки кардӣ на соҳиби пул мешӣ на соҳиби дигар чи ба ҳар роҳ мебарад дугона барои ана муқад дугонаи ма холамшонай خاله شما چند ساله هم؟ خالای ما یکتاش خالم شون یعنی که مجموعی خاله ها در نظر دارید بله زهرا جون یک سوال دیگه هم میخوام واقعی جواب تی بعد از اونی که اولاد ویران شد من ایروی معلوماتم شما مادر نداشتید بله پدرم نبود بله دادر و خواهرم نبود بله شما کجا آمدید و خش تبور شما چخیل قبول کردن ما وقتی که مادری ما گذشت ما ای همو کودکیم بیویم کلان کرده بیویم بابام اوچگیم کلان کرده خای وقتی مادرم گذشته ما در همو خانه بیویم ماندم بعدا بیویمم گذشت خدا رحمتش کنه اوام گذشت خالمشون تاغامشون ما همین خیل کلان شدم سوال تو بفرمای بله من ترا گفتیستم که بعد از اونی که اویلای تو ویران شد برگشتی اومدی چخیل قبولت کردن یا بود که قبولت نکردن یا یکم گپت گفتن من تو اندازه میدونم که سخت است البته که سخت است خب ما وقتی زندگیم همین خیل شد دخترچم در دستم بود حتی چخیل گم چخیلی که واقعی است گپ زن حتی وقتی شوهر من نابود شد در همون روز در همون ساعت با ما جنگ شدگیم کی؟ هیوران خیر و یا بیره همون بله و یا خودشو مثلا نخواستن که تو اونجا مونی همه کس میدونن نه خب نخواستن که اونجا مانم نه ها اما سوال شما من جواب داده استم وقتی همون روز من خواستم آمدم مثلا من خش تبار خودت در نظر دارم انا بدون خونه هورا خش نه. تبار خودم ها. آمدم ها خب چی شد بعد قبولت کردن گفتم بیا جونی خلا بیا جونی البته که بیبی ها قبول میکنه وقتی ما آمدم خونه خالم دخترچه در دستی خالم دادم من ها در دست 2.5 ساله بود در دست خالم موندم من مسکو اول رفتم خیر مسکو. چند قدر ایستاده در مسکو 3 ماه ایستادم شما اون ژلی که من یگون باور ندارم که دختری که مثلا یوش جعفر جلوش دست یگون کس قطعی مناسبتی نه ها نه من تا خونه در نکردم من با کسی نه عشق ورزی کردم نه دیگه و دیگه انا خونه در کردید شما ان شاء الله اکنون فرصت عشق ورزیتون رسیده است من فکر میکنم ها یا چه خیل ها یعنی که نه چه خاموشی علامتی روزگی این گل ها دیدی گل میقپه خوب خاموشی علامت روزگی هست است لیکن من جوابی پورا نگرفتم که مثلا البته قبول کردن گفته که زیر کوسه نیم کوسه بر این بود این جواب شما یعنی که رنگ اون پیشتره یگون وقت شما رو قبول چی نمیکنم من فکر میکنم ها خب بعد از خونه و دردور شدن ذره چی شد خودت رو چخیل حس کردی اومد خشتبور رفت خشتبور نفرهایی که بعضا چشم دید نداشتن چخیلی کردن خیلی در هر یک زندگی پستی و بلندی هسته اومدم خیلی یکم مثال وای نبود مشکلی هم نبود رفتم کار کردم مثال اومدم صاحب خونه و در شدم البته که نفرهایی بودن که چشم دیدن نداشتن خیلی رفت اومد دوران رفت بعد از خونه دور شدن